در قسم حربی 03377 کمانداتوری حربی гарнизони суғд мулоқоти кормандони суди вилояти суғд бо сарбозон ва афсарон бобати шарҳу тавзеҳи нуқтаҳои муҳими паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид. таъкид гардид ки бо шарофати сиёсати дурандешона ва хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаҳон муаррифӣ гардида имрӯз чун кишвари дорои тамаддун ва арзишҳои бой эътибори ҷаҳонӣ пайдо кардааст. дар мулоқот бобати масъалаҳои терроризму экстремизм ва дигар амалҳои номатлуб ки имрӯз аксари ҷавонон фирифтаи ин мушкилот гардида истоданд, инчунин дар самти тарбияи ватандӯстии ҷавонон сухан рафт. гуфта шуд ки дар ҷаҳони муосир терроризму экстремизм ба яке аз мушкилоти ҷиддии ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. ин падидаҳо на танҳо ба амнияти давлатҳо, балки ба суботи сиёсӣ, рушди иқтисодӣ ва осоиши ҷомеа таъсири манфӣ мерасонад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмҳои гузашта ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мақомотҳои қудратии давлатӣ муроҷиат намуда иброз намуд ки ҳамаи мақомотҳои давлатӣ вазифа доранд ки дар соҳаҳои мубориза ба терроризм, экстремизм, хариду фурӯши одамон ва дигар ҷиноятҳои фаромарӯз ки вазифаи ҷонии мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ мебошад, барои оромии ҷомеа мубориза мебаранд. баромадкунандагон таъкид намуданд ки волоияти қонун пояи асосии давлатдории ҳуқуқ бунёд буда, риояи он масъулияти ҳар як шаҳрванди кишвар ба ҳисоб меравад. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, ҳимояи марзу бӯми кишвар ва нигоҳ доштани оромиву осудагии мамлакат низ аз худшиносӣ, худогоҳӣ ва садоқат ба давлату миллат ба ҳисоб меравад. вобаста ба ин масъала ҳар як шаҳрванди кишвар бояд барои абадан пойдор мондани сулҳу ваҳдат ва истиқлолияти миллӣ саҳмгузор бошад. зеро имрӯз худшиносии миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ ва садоқат ба ватан яке аз пояҳои муҳими давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад.